Алейкум, бардоро. Се чор телефоно гизала гизала гиртаин, лайкҳоро бизанед. Видеои нав нав мекунам. Ҳамаи шумо дам чӣ гуфти, яка хида айфон, Айфон 13 Pro Max, яка Айфон 13 Pro Max, нархиш, ака, 900 сомон. Ема ина бибиниш, ака, ина, бародаро. Не, Samsung Galaxy A31, A31, нархш, бародарҷон, арзонай, нархш 750 сомон. A31 оптовый магазин якастон. Не, Realme, Realme S31, 64 гигай, нархш 800 сомон. Ина, бародаро, оптовый. Кадом дар шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, дар шаҳри Кулоб, айрави ду занг мезанед, шумо, бародаро, телефон метен, болои шумо метен. Алишида фақат қирған мекӯчаи баҳор. Ина, бародаро, марҳамат, тамошо кунед, ҳамаи модели телефонҳо ҳастай. Айфон овардагем, Айфони 15, пачка пачка. Ина Айфон 15, пачка пачка, нархаш 1200 сум, акция кардем то 31 декабра. Ина, марҳамат, бародаро. Не, аяк плюс ина будорем, ина не, S22 Ultra, ина S22 Ultra гизала, S22 Ultra, неш Mi 11 Lite. Ина тамошо кунед, алишида болои сумна пеш гап мезанам. Кадом ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Кулоб, мақсад, айраҳои ду занг мезанед, телефоно беу доре, ки дар хонато истифода буда, я беу болои сум метин, алишида ай пеш гап мезанам. Бием, бародари, Тикток, Ютубда канал дорам. Дар Ютуб ҳарфои тоҷикӣ телефон ҷеб, дар Ютубда канали химай, дар Ютуб ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷе. Марҳамат.